Аз камбудиҳои ҷомеа мегӯем. Барои ман он замон рӯзи президент хоҳад шуд, ки президент ба ин мушкилоти мардуми мо таваҷҷӯҳ кунанд. Нахоҳ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон мо нони худро аз даҳонамон кашида гиранд, чизе гуфта натавонем. Чӣ кор кунем? Шарт аз мардум ба кӯчаҳо бароянд, шарт аз мардум ба ҷангу ҷидол пардозанд. Чӣ кор кунем? Хайр, монед ҳамин як даҳан нонамоно бо меҳнати худамон. Як бори дигар ҳам мегӯям, Худованд ана ҳамон муҳоҷирони мо, ки дар Русия ҳастанд, баракаташон диҳад. Ҳар як чизе ки мо ёфтаем, аз ҳисоби ана ҳамон муҳоҷирон аст. Устода, фаҳмоне, чӣ кор кунем мардуми муҳоҷир, ки мо победить кунем? Ҳамин митинг кардан дар кор, чӣ кор кардан дар кор, ки равем? Саломат бошед, саволе шумо фаҳмод. Саломат бошед. Хуб, як саволе ки ҳамеша ҳамеша. Бале, бубинед, Муҳаммад Иқбол, ҳамин бародар як саволи хуб буд. Ҳама мунтазири он ҳастанд, ки як нафар биёяд, як назарат мехоҳам, паёмбаре биёяд, як нафаре биёяду барои инҳо як рецепти тайёр битиҳад, ки ҳамин рецептро биги, баъд шумо пирӯз мешавед, гуфти худаш победить мекунед. Бародари азиз, дар таърихи тамоми миллатҳо, башарҳо, ҳамун миллате пирӯз мешавад, ки имрӯз биёд аз ҳамин такси шурӯъ дорад, мегӯяд ҳамин бачае ки Пирмаҳмадзода, Пирмаҳмадзода. Ҳамин бародар Пирмаҳмадзода, ҳамин ҷавон, агар ҳар кас биёд бигӯяд, ки ман Пирмуҳаммадзода, дигар ҳеҷ кор накунад. Мо 9 миллионем, аз ҳамин 9 миллион 5 миллион агар бигӯяд, ки ман имрӯз Пирмуҳаммадзода, фардо агар пирӯз нашудед, шумо бе ягон митинг, бе ягон ҷанҷол биёд дар рӯи ман туф кунед. Бародаро, биёд ҷамъ шавем. Ҳамин бародаре, ки журналист аст ва такси аст, ҳимоят аз ӯ кунем, бародаро. Комилан бо суханони бародарамон Абдусаттор Пирмуҳаммадзода розӣ ҳастам. Бародарро хеле зулми бисёр карданд. Мо бояд хаб нашинем, мо бояд буроем, дифоъ кунем. Эй мардуми Тоҷикистон! Вай ку аз ҳуқуқи худ дифоъ кард ва ягон гапи хатое нагуфт. Чизе ки ҳам бародарамон Пирмаҳмадзода ки мегӯяд, ҳамаш ростай. То кай мардуми тоҷик азоб кашад? Марда гапи ҳақ зад. Не, миллати тоҷик, ҳар як тамон агар як видеое роӣ кунем, ҳамин бар Ютубда 1 миллион бошад, агар 1 миллион видео бишавад. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода 1000% бародар гапи ҳақ, 1000%. Гуфтанӣ ҳастем, ки мо тарафдори гапҳои бародарамон таксист ҳастем. Як одаме, ки маълумоти олӣ дорад, 18 сол дар телевизион кор карда, соҳиби фарзанд, соҳиби хонаву дар, рӯзиш ба зур мегузара, бечора. Ман мехоҳам, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама тинҷӣ, оромӣ, осудагӣ шавад. Намехоҳам, уже халқ бедор шуда истодааст. Ман хоҳиш мекунам, ки ба он кас даст нарасонам. Мо бетараф нестем барои суханҳои шумо, ака. Мо тамоми мардуми муҳоҷир дастгирӣ мекунем, барое ки шумо ҳақиқати гапа гап задем. Он бародар чизе ки гуфт, айзуромадша гуфт. Имрӯз вая гуфтан, имрӯз вая бурдан, маҳкам кардан, пага як каси дигара маҳкам мекунанд. Ман ӯро бародарам ҳисоб мекунам, Абдусаттори Пирмуҳаммадзодаро. Чӣ президентия, чӣ давлатдория, ман намедонам. Ман тарафи ҳақиқатам. Коми ҳақиқат мега, ман ҳеҷ вақт аз ҳақиқат бар намегардам, агар овезонам кунам. Худоро шукр, ки имрӯз ҳамаи мо фаҳмидем ва аз як гиребон сар бировардасем. Худованд ҳар касе ки дифоъ кардаса, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад, илоҳо, ва падару модарата раҳмату мағфират гардонад. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, иншалло, бетараф наисте, бародаро. Худо хоҳад, пирӯзӣ ба мо мерасад, иншаллоҳ.